кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон аз офатҳои табиӣ дар вилояти Суғд хабар додааст, ки он ба хоҷагии қишлоқ зарари калон овардааст. сел дар ҷамоати Урметани ноҳияи Айнӣ ба хонаи сокинон ва роҳу заминҳои кишоварзӣ хисорот ворид намудааст. ба иттилои кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон, сел дар деҳаи мадми ҷамоати деҳоти Урметан дар соати 23:50 ба вақти маҳаллӣ фаромадааст. дар натиҷа 4 бинои истиқоматӣ, 4 бинои ёрирасон, 300 метр роҳи деҳот, заминҳои кишоварзӣ ва ҷойҳои обёрӣ қисман хароб гардиданд. иттилоъ додааст кумита. таъкид шудааст, ки офати табиӣ талафоти ҷонӣ надорад ва ҳоло корҳои тозакунӣ идома доранд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳушдор додааст, ки хатари фаромадани селу обхезӣ рӯзҳои 8-9 август дар Тоҷикистон боқӣ хоҳад монд. ёдовар мешавем, ки 28 июли соли 2023 наздик ба соати 14:30 бар асари боронҳои пуршиддат дар қаламрави ҷамоати Урметани ноҳияи Айнии вилояти Суғд сел омада буд, ки дар натиҷа роҳи дорои аҳамияти маҳаллӣ, хонаҳои истиқоматии сокинон ва иншоотҳои ёрирасон зери об мондаанд ва қисман зарар диданд. сел дар ин деҳаи бузурги ноҳия ба 63 хоҷагӣ зарар расондааст, ки аз он 7 хонаи истиқоматӣ ва 56 иншооти ёрирасону қитъаҳои наздиҳавлигӣ буданд.